15 روز باقی مانده است تا آغاز یکی از مسابقه‌های دریرانتظاری SCI 182. سلام علیکم دوستان MMA توجیک. با کانال ما خوش آمدید. در ویدیو لایک گذارید و ما آغاز میکنیم. тамошои бозиҳо ва муҳрибҳои варзиширо метавонед бо як Xbox ҳам ҷолибтар кунед. даромада регистрация кунед ва бо истифода аз промокоди шермардон дар аввалин бори балансбуркунӣ баробар ба маблағи гузоштаатон то 8000 сомонӣ бонус ба даст оред. силкаи даркорӣ дар комментария. рӯзҳои ба шумор то оғози мусобиқаи SCI 182 монд ки дар он се размкори тоҷик аз қабили Фаридун Одилов, Анис Ёқубов ва Осимхон Раҳмонов баромад мекунанд. дар ин мусобиқа дар кадри пешакӣ Осимхон Раҳмонов 14-4 бар зидди Чарлз Энрики 16-5 бо мехӯрад. ёдовар мешавем ки Осимхон охирон муҳорибаи худро дар мусобиқаи SCI 175 бар зидди Волтер Прейра гузаронид ки дар раунди якум бо нокаути техникӣ шикаст дод. биёед дар нихтараш якҷоя тамошо мекунем. Анис Ёқубов 9-1 бошад. дар кадри асосии зидди Вартан Асартян 20-10 пуртаҷрибатарин ҷанговари SCI дар вазни сабуктарин муҳориба хоҳад кард. ин яке аз муҳорибаҳое ки ҳамаи мо пас аз муноқишаи ҳардуи варзишгар дар кӯча интизораш ҳастем. ҳарду варзишгар кӯшиш мекунанд ки дар ин муҳориба дастболо шуда барои титул ки айни замон ба Курбан Гаджиев дахолат дорад биҷанганд. Анис охирон муҳорибаи худро зидди Сайгид Абдуллоев дар мусобиқаи SCI 178 гузаронид ки бо тасбиби доварон дастболо гардид. Вартан бошад дар муҳорибаи охири худ дар SCI 177 бар зидди варзишгари қирғиз Рискулбек Ибраимов баромад кард ки ӯро бо қарори доварон шикаст дод. билохира дар кадри асосӣ ва муҳорибаи шом баромади Фаридун Одилов 18-2 ки тамоми Тоҷикистон интизор аст зидди Адлан Ибрагимов 82 мебошад. варзишгарон барои гирифтани унвони барандаи Гран-при SCI-ро дар вазни нимвазнӣ меҷанганд. ғолибро ғайр аз унвони Гран-при боз 15 миллион рубл интизор аст. бояд қайд кард ки Одилов бори охир моҳи декабри соли 2023 дар мусобиқаи SCI 168 бар зидди Михаил Махнаткин ба қафас баромад. ин мубориза дар даври сеюм қатъ карда шуд ва ба фоидаи Фаридун Одилов бо нокаути техникӣ ба анҷом расид. Ибраҳимов охирон муборизаро бар зидди Леонардо Силва моҳи марти соли равон дар мусобиқаи SCI 172 гузаронид. дар ин мубориза ки тамоми масофаро давом дод, Адлан бо қарори ҷудогонаи доварон пирӯзӣ ба даст овард.